салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. Бо таманнӯи тансиятии комилу умри бардавоми шумо шурӯъ мекунем ба хабару гузоришҳои барномаамон. Дар студия Алиҷон Талбаков. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи ҳаштуми бози байналмилалии фуҷайра 2020 ба теквандо ВТФ ки дар Амурати Муттаҳидаи Араб барпо гардид, як медали тилло ва як медали биринҷӣ ба даст оварданд. Дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ки барои бори ҳаштум доир гардид, беш аз 1800 варзишгар аз 38 кишвар мувофиқи синашон дар 4 гурӯҳ кӯдакон, наврасон, ҷавонон ва бузургсолон рақобат карданд. Медали тиллоро ба мунтахаби Тоҷикистон Муниса Оиматова овард. ӯ дар сабқати духтарон дар вазни зери 49 кило баъди пирӯзӣ бар Оиша Сафдар аз Покистон дар даври дуввум бар варзишгари Миср Малак Муҳаммад Сирӣ ғолиб омада ба даври ниманиҳоӣ роҳ пайдо кард. Муниса дар нимфинал бар намояндаи Қазоқистон Элноз Нозимова пирӯз шуда ба финал баромад. Вай дар қувваозмоии ниҳоӣ бар варзишгари дигари Покистон Фотима Зуҳро Ховар ғолиб шуд. Варзишгари дигари тоҷик Парвиз Мирзоев дар рақобатҳо дар вазни зери 48 кило миёни ҷавонон барои ҷои севум бо медали биринҷӣ мукофотонида шуд. ӯ дар давраҳои интихобӣ намояндагони Имороти Муттаҳидаи Араб Иброҳим Салоҳ Аҳмад ва Умар Хонро мағлуб намуда ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфт. Вале Парвиз дар нимфинал аз варзишгари Миср Абдулсалоҳ Ҳайсам ки ғолиби ин вазн гардид шикаст хӯрд. Ба иттилои Федератсияи теквандо ВТФи Тоҷикистон дар ин мусобиқаи байналмилалӣ 6 варзишгари тоҷик ширкат доштанд. Инчунин боз ду намояндаи Тоҷикистон доварони дараҷаи байналмилалӣ Давлатшо Мирзоев ва Вафоназар Али Назаров дар ин мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ ба ҳайси ҳакамон иштирок карданд. яке аз қисмҳои муҳимтарини ва ҷудонашавандаи тарзи ҳаёти солим ин машғулиятҳои пайвастаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба ҳисоб меравад. Ҳамакнун тибқи дастури роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи баргузории машқҳои оммавии варзиши солимгардонӣ ва пагоҳирӯзӣ бо ҷалби кормандони вазорату идораҳои марбутаи кишвар ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе шурӯъ аз 8 феврал ба машқи пагоҳирӯзӣ ҷалб мегарданд ки барои ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим ва дар соби барвақт ба кас нерӯи дигарро зам мекунад. Нахусти шуда кормандони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва устодону донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дар боғи фарҳангӣ фароғатии ҷавонон ба машқи пагоҳирӯзӣ дар соли 2020 шурӯъ карданд. баргузории чунин машқҳои пагоҳирӯзӣ пеш аз ҳама бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавияти варзиш ва дар ин замина ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ва сокинони мамлакат ба тарғиби тарзи ҳаёти солим ба ҳисоб меравад. Ва имрӯз дар ин боғи барҳавои ҷавонон тамоми масъулини соҳаи варзиш, варзишгарон ва умуман кормандони ташкилоту муассисаҳо ва махсусан варзишгарони пойтахт фаъолона ширкат варзиданд ва ногуфта намонад ки имрӯз аллакай дар тамоми қаламрави мамлакат ва махсусан дар пойтахти замон шаҳри Душанбе чунин машқҳои пагоҳирӯзӣ баргузор карда мешавад. дар машқи пагоҳирӯзии шурӯъгардида кормандони муассисаҳои зертобии варзиши шаҳри Душанбе шурӯъ аз роҳбария то кормандони қаторӣ дар ин чорабинии варзишӣ ба ҳам омаданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, оммавигардонии он, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари аҳолии мамлакат ба ин соҳа тадбирҳои судманд андешида барои мунтазам инкишоф ёфтани он ва омода кардани варзишгарони муваффақ дар баробари ин таъмин намудани солимии ҷомеа бо истифода аз варзиш ҳамаи шароитҳои заруриро фароҳам меорад. зеро варзиш дар тарбияи саломатӣ барои ташаккули қобилияти мустақилонаи машғулияти машқҳои ҷисмонӣ, истифодабарии онҳо ба мақсади тафреҳ, истироҳат ва худтакмилдиҳӣ низ пураҳамият мебошад. бо назардошти ин, тарбияи ҷисмонӣ дар ташаккули одатҳои тарзи ҳаёти солим дар байни кӯдакон ва наврасон аҳамияти махсусан муҳимро касб менамояд. дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон дар дуввумин дидори худ дар мусобиқаи байналмилалии SED International Futsal Championship 2020 аз тими Таиланд бо ҳисоби 2-4 шикаст хӯрд. голҳои мунтахаби Тоҷикистонро Рустам Ҳамидов ва Файзали Сардоров ба самар расониданд. Мунтахаби футзали кишвар дар вохӯрии охирин бар мунтахаби Малайзия бо натиҷаи 4-0 ғалаба кард. Дар бозии дигари даври дуввуми мусобиқа мунтахаби Эрон ки ба Таиланд бо ҳайати дуввум омадааст, бар мунтахаби Малайзия бо ҳисоби 5-0 ғалаба кард. мусобиқаи байналмилалии SED International Futsal Championship 2020 дар шаҳри ҳатияи музофоти Сонгхай, Таиланд бо ширкати 5 даста то 8 феврал
ادامه یافت. اشتراک در این مسابقه برای منتخب فوتبال تاجیکستان یکی از مرحله‌های آمادگی دسته به قهرمانی آسیا 2020 محسوب می‌شود. منتخب تاجیکستان در قهرمانی آسیا در گروه A با دسته‌های ترکمنستان، ویتنام و عمان رقابت می‌کند. باید گفت که از روی نتیجه گیری قهرمانی آسیا در اشخابات 5 دسته بهترین به حق شرکت در قهرمانی جهان 2020 که از 12 سپتامبر تا 4 اکتبر در لیتوا برپا می‌گردد مشرف می‌شوند. با تشبث مؤسسه دولتی مکتب جمهوری مهارت عالی ورزشی اوید به فوتبال شهر دوشنبه درس کشاد برگزار گردید. مشق‌های فوتبال را مربیان صاحب تجربه مکتب زین‌الدین رحیمов و سفر رحمانов دایر نمودند. موضوع را همکارمون ادامه می‌دهد. дар қаламрави тоҷикистон ҳам футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёдро касб намудааст. ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳоро пиёда гардонидааст. аз ҷониби ҳукумати кишвар қабули барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 ки дар тарҳи нав таҳия ва таздиқ гардидааст метавонад дар баланд бардоштани мақоми футболи тоҷик боз ҳам нақши муассир гузорад. зеро дар доираи ин барнома муҳайё сохтани шароит барои машғул шудан ба футбол ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани иншоотҳои марбути соҳа, пайдо намудани истеъдодҳои нав дар байни наврасону ҷавонон, гузоштани замина барои рушди футболи касбӣ ва мукаммалгардонии фаъолияти мураббиёну доварони ин намуди варзиш дар назар дошта шудааст. тавре баён намудем дарси кушод аз ҷониби мураббиён Зайниддин Раҳимов ва Сафарали Раҳмонов роҳандозӣ карда шуд. нуфта намудад ки Зайниддин Раҳимов дар пешравии футболи тоҷик саҳми арзанда гузоштааст. албатта сухан дар бобати фаъолияти назараси шогирдонаш дар ҷоми Осиё 2018 дар Малайзия меравад ки мунтахаби наврасони кишвар барои аввалин бор дар таърихи футболи тоҷик мақоми дуввумро соҳиб шуд. илова бар ин футболбозони навраси мо зери роҳбарии Зайниддин Раҳимов дар ҷоми ҷаҳон дар Бразилия бозии ҷолибу диданиро манзур намуда дар муқобили чемпионҳои қораи Африқо, Аврупову Амрикои Ҷанубӣ хуб истодагарӣ намуд. ҳамзамон маҳз бо заҳмату машаққатҳои беандозаи Зайниддин Раҳимов мунтахаби ҷавонони кишвар ба даври финалии ҷоми Осиё дар соли 2020 роҳ хат гирифт. мавсуф дар дарси кушод он машғулиятҳоро ки дар шароити кунунӣ бештар дар давлатҳои пешрафта гузаронда мешавад ба ҳозирин роҳандозӣ кард. дарси кушодро гузарондан дар мактаби мо шоҳид гаштем ки бисёртар мураббиён ба чусту чолокии он шогирдон барои қувваи ҷисмонии он шогирдонро пурқувваттар кардан барои ҳаракатҳо бо тӯб, яъне рондани тӯб, партофт кардани тӯб, ин ҳамаро аҳамият доданд ва мо дидем ки чӣ гуна имрӯз он тамрине ки ин мураббиёни таҷрибадор ки шогирдони онҳо дар Осиё ҳамаро дар ҳайрат гузоштанду дар Осиё ҷои дуввумро ишғол карданд, тими мунтахаби то 16 сола ва дар ҷоми ҷаҳон иштирок карданд. имрӯз дидем ки он таҷрибае ки онҳо доранд таҷрибаи хубе ҳаст. барои рушди футбол саҳми мураббӣ низ муассир аст. ӯ бояд бо ин роҳ раванди тамрини омӯзиши футболро ташкил намояд то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингари хуб гарданд. омӯзиш додан на танҳо фаҳмонидан, нишон додан ва маслиҳат додан аст. ин пеш аз ҳама дар раванди тамрин доштани малакае ки тавонад бе сухан ва бе ягон таъкиду маҷбурсозӣ ба тарбияи нозикиҳои ин варзиш сабаб гардад. яке аз мураббии муваффақи мактаби зикр гардида Сафарали Раҳмонов мебошад. мавсуф ҳам дар тарбия ва омода кардани бозингарони лаёқатманд саҳми муносиб дорад. айни замон шогирдҳояш дар дастаҳои мухталифи лигаи олӣ дифоӣ вазифа доранд. номурда низ ба амсоли Зайниддин Раҳимов дар инкишофи футболи тоҷик саҳми назар аз гузоштааст, зеро вай ҳамчун ёрдамчии сармураббии мунтахаби наврасонии тоҷикистон кору фаъолият намуд. аввало миннатдории худро ба Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро мерасонам ки ҳамин қадр шароитҳоро барои наврасону кӯдакон муҳайё кардан ва дуюм ки ба директори мактаби футбол Қурбонов Қосимҷон мебошад ки ба мо таъминот мекунанд инҳо.
نگفتن امناد که در مکتب جمهوری مهارت عالی ورزشی اوید با فوتبال شهر دوشنبه مربیان کار و فعالیت میکنند که دارای درجه تخصصی اند. اینچنین آنها برای تکمیل یافتن ملکه و مهارت مربیگی در کورس‌های بازآموزی فدراسیون فوتبال مملکت همیشه شرکت می‌ورزند. یقین است که کار نظارت مکتب در مسابقه‌های نه فقط داخل بلکه بیرون از مرز وطن نیز برعلا ظاهر گردید. مثلا دستپروران مکتب در سن و سال گوناگون در چند سبقت از قبیل مسابقه قهرمانی فوتبال کشور میانی نورسانی تا 18 ساله جایزه دار شدند. اینچنین تربیت گیرندگان مکتب در فستیوال بین المللی و مسابقه های عنعنوی بین المللی هنرنمای خوب کردند که این نتیجه با فوتبال بازانی که اکنون با میدان قدم نهادند الهام تازه بخشید. مکتب جمهوری مهارت عالی ورزش اگر در جمهوری یکی از مکتب‌های پرقوت‌ترین گویم خطا نمی‌کنیم، چون که هر سال شاگردان ما چی در مسابقه‌های سطح شهری چی در مسابقه‌های سطح جمهوری اشتراک کرده و جاهای نمایان را اشغال می‌کنند. این از آن دلالت می‌دهد که آن مربیانی که در مکتب ما هست، آن 11 نفر مربیانی که هست، وظیفه خود را کار خود را به خوبی اجرا می‌کنند و شاگردان بهترین هم داریم. در واقع در ما کودکان و نورسان لیاقتمند و صاحب استعداد زیاد هستند که میتوان با باوری گفت که آینده درخشان و نامبردار فوتبال کشور خواهند شد. هدف اصلی مکتب‌های ورزشی نیز این تربیت و تشکیل و مهیا کردن شرایط برای رشد هنر کودکان در این سمت است. در حال حاضر اکادمی فوتبال تأسیس داده شده است که در آن بازیگران نورس تمرین نموده نازکی این نمود ورزش را می‌آموزند. طوری که رهبریت مکتب ابراز داشتند با تشبث فدراسیون فوتبال تاجیکستان سال به سال میدان‌های صنعی زمانوی نه فقط در مرکز بلکه در منطقه‌های مختلف جمهوریمون ساخته مورد بهره برداری قرار یافتند که این بی‌شبهه در پیشروی فوتبال تاجیک مساعدت کرد. با نظر داشت این سفربرنامه‌های تیم‌های منتخب جهت گذراندن همایش‌های تعلیمی و تمرینی در خارج مملکت وسعت یافت. دسته خوجند خوجان برنده مدال‌های نقره قهرمانی فوتبال تاجیکستان در بازی سنجشی در توشکان از تیم لوکوموتیو نایب قهرمان ازبکستان با حساب 0-3 شکست خورد. این بازی سنجشی در دایره آمادگی خوجان و بازی‌های پلی آف جام آفریقا 2020 در پایتخت ازبکستان دایر گردید. جمع تعلیمی و تمرینی نایب قهرمان تاجیکستان در همین حال در توشکان با رهبری سرمربی نوی دسته نیکولا لازارویچ متخصص 41 ساله سربیایی جریان دارد. خوجان در پلی آف با غالب بازی دور پیشکی نفتچی قرقیزستان و اهلی ترکمنستان رقابت میکند. بازی‌های دور پیشکی جام آفریقا 2020 با شرکت نفتچی و اهل از 5 تا 12 فوریه اول در جلال‌آباد و بعداً در اشخاباد دایر می‌گردند. خوجان اولین بازیش را در دایره پلی آف جام آفریقا 2020 روز 19 فوریه در سفر و بازی جوابی را 26 فوریه در میدان خود انجام می‌دهد. در مورد پیروزی خوجان به حق شرکت در مرحله گروهی این مسابقه قیداوی مشرف شده در گروه دی با دسته‌های استقلال از تاجیکستان، التین اسیر از ترکمنستان و دوردوی قرقیزستان رقابت می‌کند. امروز تنیس بازان نوروز با موسم نو آمادگی می‌گیرند. گزارشمون در این خصوص. تنیس در تاجیکستان تاریخ و پیدایش و عنعنات ملی خود را دارد که هنوز سال 1929 بازی آن بر راه مانده شد. با مرور زمان این نمود بازی مقبول کودکان و نورسان گردید و در منطقه‌های مختلف کشورمان مکتب‌های آن سازمان داده شد. گذراندن مسابقه بین المللی اوید با تنیس هم با تاریخ و پیدایش و عنعنات خاص آن زمینه مساعد فراهم آورد. چون هوا سرد است، ورزشگران همایش‌های تعلیمی و تمرینی را در قصر تنیس می‌گذرانند. قصر مذکور به مکان آماده نمودن ورزشگران صاحب تجربه تبدیل یافته است. از این رو در مسابقه عنعنوی بین المللی بیشتر جایزه‌ها نصیب تنیس بازان تاجیک گردید. ورزشگرانی را که عین زمان مربی دلیر قربانوف تمرین می‌دهد اکثریتشون نوآموز هستند. شاگردان نورس تیار کرده ایستادند برای آینده مسابقه‌ها. در پیش مسابقه‌های بین‌المللی بسیار داریم، یعنی 6 تا بین‌المللی تا 14 ساله داریم و 2 تا بین‌المللی تا 18 ساله مسابقه داریم و به غرض از این تیاری با جام پرزیدنت
барои ҳамин хотир мо ҳамин кӯшиш карда истодаем, меҳнат карда истем ки ҳамин шогирдои нағз тайёр кунем, тарбияи нағз дием шона ки оянда ба ҳамин намуди варзиши зебо машқ карда ва шавқовар шаванд. худи далер қурбонов устоди варзиш оид ба теннис аст. мавсуф аз соли 1997 ба бозии теннис шурӯъ кард. соли 2005 дар мусобиқаи шаҳри павлодари қазоқистон ҷои якумро соҳиб шуд. дар мусобиқаи минбаъдаи байналмилалӣ ки дар шаҳри самарқанд гузашт, мақоми дуюмро касб намуд. дар сабқати осиёи шаҳри бишкек бошад, дар намуди ҷуфтӣ ҷоизадор гашт. дар чемпионати тоҷикистон дар нави ҷуфтӣ қаҳрамон гашт. айни ҳол вай ба наврасон нозикҳои теннисро меомӯзонад. дар тарбия ва омода кардани теннисбозони лаёқатманд низ муваффақ шудааст. тӯли як сол машқ карда истодам, омӯзам ва ба чемпионатҳо рафта ғолиб шавам. ба мо муаллими мо Қурбонов далер мебошад ва ӯ ба мо нозикиҳои теннисро меомӯзад, ки мо ба кишварҳои дигар ва ба давлатҳои дигар рафта ғолиб шавем. аслан бигирем, бозии теннис дар назар хело осон менамояд, вале ин тавр набуда аз варзишгар меҳнати зиёдро тақозо медорад. аз ин ҷост ки теннис тактикаву техникаи махсусро талаб мекунад. теннис ки варзиши индивидуалӣ аст, барои тайёр ва омода кардани варзишгари лаёқатманд заҳмати беандозаро тақозо дорад. аз ин рӯ донистани сабку усулҳои хоси теннис басанда набуда, балки аз худнамоии корҳои назариявӣ, гузарондани машғулиятҳои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан шарт ва зарур аст. мехоҳам ки дар оянда бисёртар машқ кунам ва ҷои дуюм не ҷои аввал гардам. соли гузашта дар пойтахтамон мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ байни наврасон барои дарёфти ҷоми президенти тоҷикистон баргузор шуд ва дастаҳо аз кишварҳои дуру наздик ташриф оварданд. дар воқеъ машқу тамринҳо барои варзишгар марҳилаи омодагӣ ба ҳисоб меравад. мусобиқа бошад имтиҳон аст. аз ин ҷост ки мураббӣ танҳо дар сабқа то кадом андоза тайёр будани шогирдро дарк мекунад. дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ теннисбозони тоҷик хуб бозӣ карданд. ба ман модарам тавсия дод, ки ҳамин теннисро ба теннис машғул шав ва ту дар оянда яке аз варзишгарони беҳтарин мешавӣ. дар ҳақиқат ба натиҷаи назаррас ноил гаштани варзишгар қабл аз ҳама заҳмати зиёди мураббӣ нақши аввалин дараҷаро мебозад. ба ин тарз бояд мураббӣ дар кораш масъулият дошта бошад. баъдан кӯшишу ғайрати шогирд машаққати мураббиро низ осон мегардонад. бешубҳа ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мураббӣ имкон медиҳад, ки шогирдро ба дарки умқи ҷаҳони варзиш раҳнамо кунаду дар ин замина барои рафъи иштибоҳ имтиёзе ба даст орад. моҳи март мусобиқаи атф то 14-солаи байналмилалӣ баргузор мегардад дар шаҳри душанбе ва тайёрӣ ба инам дида истодаем. яке аз беҳтарин шогирдони ман Фароди Ғайратзода ба давлати Қазоқистон сафарбар карда шуд ва мо боварӣ комил дорем, ки он дар ин мусобиқа ҷои намоёнро ишғол менамояд. умед аст ки мавсими нав ба теннисбозони тоҷик муваффақиятҳоро ба бор хоҳад овард. мунтахаби наврастони то 16-солаи футболи тоҷикистон бо роҳбарии сармураббӣ Аҳлиддин Турдиев дар доираи ҷамъомади таълимию тамринии даста дар Анталияи Туркия бозиҳои санҷишӣ анҷом дод. ба иттилои дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон, аввалин бозии санҷишии мунтахаби наврастони кишвар ки муқобили дастаи Конияспори Туркия доир гардид, бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт. бозии дуввуми санҷиширо футболбозони наврасии тоҷик бо дастаи Викторияи Берлини Олмон баргузор карда бо ҳисоби 2-0 ғолиб омаданд. ҳар ду голро ҳамлагар Сунатулло Азизов ба самар расонид. бояд гуфт, ки дар нимаи дуввуми дидор нимҳимоятгар Кабир Салимшоев аз ҷаримаи 11-метрӣ ё пеналти тӯбро ба ҳадаф расонида натавонист. рақиби севуми мунтахаби наврастони Тоҷикистон дастаи мунтахаби наврастони Озарбойҷон буд. ин бозӣ мусовии 1-1 ҷамъбаст гардид. ба иттилои Аҳлиддин Турдиев, сармураббии мунтахаби наврастони Тоҷикистон, ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Туркия яке аз марҳилаҳои омодагии футболбозони наврасии тоҷик ба қаҳрамонии Осиё 2020 маҳсуб мешавад, ки аз 16 сентябр то 3 октябр дар Баҳрайн доир мегардад.
بینندگان گرامی، این بود آن همه خبر و گزارش هایی که ما اهل ایجاد پیشکشتان نمودیم. دلباخته ورزش بودن و با این وسیله در تحکیم و تشکلیابی طرز حیاتی سالم سهمی به اندازه گذاشتنی شما و آرزوی دیرینه ماست. خیر، شاد و پیروز باشید.